ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародари азиз, илтимос хоҳиш аз ҳаматон бародаро, чӣ қадар метонем видеоро падилиса кунем ва лайк монем. Аз ҳаматон хоҳиш, ҳамин вақтҳо мегӯ падилиса лайк ба ӯ хотир аст ки бародаро видео паҳн мешава. Шояд бародари хайрхоҳ бидан, ҳамин бародаре ки дар бари маста Одилҷон ном дора, ҳамин бародар имрӯз ба кӯмак мо шумо ниёз дора, ба кӯмаке ки имрӯз бояд бародармона оператсия кунанд. бародари азиз, бисёр мегӯянд ки аз табхизора чора ина бародаро ҳар як коғазе ки мо омадем я дидем аввал ҳар як збори ҳар як чизе меша аввал бародари азиз мо ҳама ёра мебинем, мо духтура иҷа ҳар як чиё ёре ки ҳаст мо мебинем бародари азиз. ва инаиш бошад бародари азиз, инаиш бошад ҳамин узие ки мақсад ҷигара, ҳамин ҷигари ҳамин бародари сиёҳа дидесен, сиёҳ ҳамин бояд ҷигара ҳамин хел ҳамин бародар анаиш бошад. ина бародари азиз боя бурда нишонтон куд ки дискае, мақсад диски ки мақсад ҳамин чиш мегӯянд томография ҳамин бародар ба ҳам хотир бародари азиз дар ҳамин ҷигараш гӯшти зиёдтӣ шудага бар болои хичикаш ҳамин бародаримон ҳамин қадар маҷбур шудага ки ҳатто имрӯзо аз пешобаш хун мебирояд. беҳад маҷбур шид. рости худованд шоҳиде ки бояд ман ҳамин бародар пешаи хонаи худо рафтам, бояд зборш мекардам. ҳай сабаби кори зиндагӣ дигар натонистам. ин бародар ҳатто омадай ҳамунҷа ман натонистам, ҳамин корам бисёртар буд. гуфтам иншаллоҳ соҳ саломат хонаи худо зиёрат барам биём, иншаллоҳ мақсад ёрдамат мекунам. ба ҳам хотир бародари азиз, аз ҳаматон бояд бурга хоҳиш, чӣ қадаре метонем видеоро падилиса кунем ва лайк монед, чӣ қадаре аз дастам меояд мақсад кӯмак кунем дар карташ оз бо худ суҳбат мекунад. гап зебар бародарҷон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва кулли мардуми мусалмон. Бародаро, медонам рӯи экран биромадан уқаҳнаре нест. ҳарчанде набиромадам, зӯрум омад, то ба ҳамин ҳол омадам ки бубро муроҷиат кунам. аз шумо хоҳиш мекунам бародаро, ба чини шароит, ба чини зур аст ёрдам кунем ҳамин ҷароима бигзаронам. Одилҷон, картада чӣ мебурад? Картае ки дорӣ? номи худам мебурад. Одилҷон Насреддинов. бародари азиз, ин ҳамин картаи бародар ба номери телефонаш мемонам, номери телефонаше ба ҳамин номерош картаи ватсап ҳам аст? ба ҳам номеро? Не, ватсап ба ин номеро надорам. мақсад занг бизанед номери ватсапша метотон, мақсад ҳамо промоиша занг бизанед. хос ба хотири Аллоҳ бародаро, бо аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин ҳаракате ки ненам бо мегӯм оператсия шуда ай 80 то 100 ҳазор расход мешавад. ай 80 то 100 ҳазора то ҷои хову хурдахӯрагам ҳамааш ай 80 то 100 ҳазор расход. чай аз ҳаматон илтимос хоҳиш бародаро, чӣ қадар метонем бо мегӯм ба хотири Аллоҳ бародаро, ҳамин ҳамин бародара кӯмак кунем. бародари азиз, Одил ки бародари мо аста, кӯмакш кунем, чӣ қадаре аст ба хотири Аллоҳ кӯмак кунем бародаро. дар охир фақат як сухан кардем, худованд ҳамата хонаи худо насиб гардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.